و برادرو یک ویدیورولик якай диловарро мегзорам муроҷиат ба мардуми тоҷика. вақте ки бо Россия ябора бой мета да ҳамин ҳолат да ҳамин ғазабаш мехеза ҳамин занака мурдан як месамба бояди 50 тонна хирмо ба мардуми ниёзманди Тоҷикистон тақсим карда шавад. ҳамин марди 35 солаи деҳаи Кончи Ҳисор нав аз муҳоҷират баргашта будай. салому алайкум дӯстон бародаро, бо шумо ҳастам Муҳаммад Сидиқ. хуш омадем ба шабакаи Олами ТВ. бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам ки дастгирӣ бикунед, дар видеоролик лайк монед, дар канал обуна шавед ва видеоролика поделиться кунед ва омӯзаи гулачара бижиқед то ки аз видеороликҳои нав бохабар шавед. ва имрӯз якчанд хабарҳои хушу нохуша пешкаши шумо мекунам. студияи Муҳаммад ҳаёти студияи нави Ҷек Органикес 5 зарба видеоҳои аҷоиба метавонед дар ҳамин группаҳо пайдо кунед. Почои Арабистони Саудӣ 50 тонна хирмо Тоҷикистон дар тӯҳфа кардагиай. Ин тӯҳфаро барои мардуми ниёзманд кардагиай ва чихеле ки газетаҳо менависанд Почои Арабистони Саудӣ то фурудгоҳ худаш ҳамроҳӣ кардагиай. ами бора бигем. бояди 50 тонна хирмо ба мардуми ниёзманди Тоҷикистон тақсим карда шавад. Як балечи ки футбол дар вақти чемпионати Россия вақти чемпионат тамошо мекунам ва ҳаминҷа занаш қатӣ хоҳараш истодагиай. мега ки Россия бой мета хулоса ҳаминтари ҷанҷол шуд сар мешава ва занша мурданӣ месамба. Не, буну гуфтӣ. вақте ки бо Россия ябора бой мета да ҳамин ҳолат да ҳамин ғазабаш мехеза ҳамин занака мурдан як месамба ва хоҳари ҳамин зана гапаша халос карда наметунам. милисҳоҳо дар ёрии таҷдилӣ да муроҷиат мекунад то ёрии таҷдилӣ милисҳоҳо меоянд ки аллакай хокша бехтагиай. албатта ин кори хуб нест, не ки агар ки зунукша мегирифт ба фикри ман ин кор намешида. агар мо гуфтан гирем агар бисёр шидан мегирем, не ки ба агар кор тамом намешавад. рӯзи 18 июл дар деҳаи Кончи Ҳисор як марди 35 сола ба худкушӣ даст мезанад. ҳамин марди 35 солаи деҳаи Кончи Ҳисор нав аз муҳоҷират баргашта будай. рӯзи 17 июл ба ҳамсараш даъвошон мешавад ва ҳамсараш ҳамон рӯз дар сари қарш мегирад, хонашон мебарад. ва аллакай рӯзи 18 яке аз килинои хона таги подвал медурояд ки ҷасади доркашидара мебинад. касе намедонад байни ҳамиҳо чӣ ҷанҷол гузаштагиай ва чӣ гуна ҷанҷол бошад ки марде ки 35 сол дошт, соҳиби 4 фарзанд ба худкушӣ даст мезанад, риштаи ҳаётша мебарад. оиди худкушӣ равоншиносон чӣ мегӯянд? илтимос то ахира гӯш кунед, мефаҳмед иншоалло ҳамаша. муҳоҷирони тоҷик дар тӯли моҳҳои зидду кору зиндагӣ дар як шароити пур аз маҳрумияти беҳуқуқӣ ва таҳти тарси пайваста аз таъқиби полис ва дигар ниҳодҳои интизомии Русия аз лиҳозҳои равонавӣ зарбаи сахт мебинанд ва дар як ҳолати хеле осебпизар қарор мегиранд. ва агар кори онҳо дар Русия омад накунанд, бо дасти холӣ ё начандон пур баргарданд, андешаи таънаву маълумоти аҳли хонавода ва атрофиён дар ватан ба фишорҳои равонӣ болои ин қишр осебпизар боз ҳам меафзояд ва осебпизари онҳоро дучанд мекунад. дар чунин вазъият ҳатто як ҳарфи ноҷо метавонад чунин афродро аз зиндагӣ ва аз наздикон ноумед бисозад. равоншиносон бар инанд ки майл ба худкушӣ дар байни муҳоҷирон, бахусус онҳое ки аз Русия нокому дасти холӣ баргаштаанд, назар ба қишрҳои дигар бештар аст. равоншиносон ба аҳли хонаводаи муҳоҷирон тавсия медиҳад ки азизони ноновари худро ҳеҷ гоҳ сахт нагиранд ва дар сурати ноком баргаштанашон аз мусофират баръакс бояд онҳоро таскин бидиҳанд ва ором кунанд. ман ба суханҳои равоншиносон норозиам, чунки аксарияти мо агар аз муҳоҷират дасти холӣ баргардем таънамон мекунанд. ва ман ба як чиз ҳайрон мешавам ки ба як проблемаҳои беасос ба худкушӣ даст мезананд. шахсоне ки ба худкушӣ даст мезананд, риштаи ҳаётшонро мебаранд, фикр мекунанд ки роҳи осон ҳамияй, не ки фикр намекунанд ки ҳаёти нав моро интизоре бо. шахсан барои ман ягон чиз сабаб шуда наметавонад ки ба худкушӣ даст бизанам. фикри худтонро бинависед, ягон чиз сабаб мешавад ки ба худкушӣ даст бизанед шумо бародаро. ба фикри ман ай бесаводӣ мешавад, ами кор ай беақлӣ мешавад ё ки касали рӯҳиян ами хеле инсонҳо ба худкушӣ даст мезананд. дигар ягон хеле инсони дигар ба фикри ман наметавонад ба худкушӣ даст бизанад. ва бародаро, як видеоролики якай диловарро мегзорам муроҷиат ба мардуми тоҷика ва
оиди ҳами худкушиам дар ҳамиҷа бо суханронӣ карга ба худо вақте ҳам мешунавам худкушӣ хеле ғамгин мешавам, нахоҳ як проблемаи майдақатӣ мо ба худкушӣ даст бизанем. Сарбаландӣ, тани сиҳат, имони мустаҳкам ба ҳар яки шумо хоҳонам. бале, бехобӣ, камхобӣ ва эҷодӣ. парвоз қашанг аст, вале бо пару боли худ. рӯз бахайр дӯстонам, ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. мегуфт дар зиндагӣ ҳамаи дарҳо барои мо боз аст, аммо баъдан бо рафтор, бо кирдор, бо гуфтор дарҳои худро метавонем маҳкам бикунем ва ё метавонем боз бикунем. чандин далелҳо аст, аммо мухтасар гуфтем. дӯст доштам дар чандин лоиҳа шумо паҳлӯям бошед. паҳлӯ будани шумо ба монанде ки ҳар коре ки ман бо дасти рост мекунам, вақте зӯраш омад дасти чап фавран ҳамроҳ мешавад ва кӯмак мекунад. ва ё бо як даст варзишгар бо як лилак ҷангида наметавонад, лилак мешиканад. бояд панҷ бишавад, панҷа бишавад. зарба таъсирнок аст. аслан аммо дар комментариҳо мегуфтанд ки блогер ё чизи дигар. рости блогер нестам. кори ман коргардон аст. коргардон ҳастам, киноматограф, яъне режиссёр. дар ин соҳа ҳар чиро ки мо мегӯем ва дӯст доштем ки инро намоиш бидем. ё баъдан ҳам мегӯянд ки дар мо ки блогер ё чизи дигар. рости ман блогер нестам, гарчанде мардум ин гуна қабул кард. ва ё мегӯянд ки барои пулкоркунӣ чӣ корҳо намекунӣ. рости ба худо қасам, аз он ютубу дигар чиҳое ки мо барои шумо пешниҳод мекунем, як дирам ҳам ман ба худ нагирифтаам ва шояд нагирам ҳам. ҳар коре ки барои ҷомеа мекунем, мо аз сидқ, аз қалб мекунем. ҳар чӣ ки аз ман як зарра маблағ ба даст наовардам, метавонам ҳолоам пайваст кунам, лекин накардам ва нахоҳам кард шояд. ба он хотир баъзан дӯстонам мегуфтанд ки охир неъмат аст, истифода бармегуфтем на, ҳар чӣ ки фоида бар ҷомеа аст, ман кӯшиш мекунам ки ӯро фақат тақдим бидорем. пас қисса кӯтоҳ, дӯст доштам ки дар як лоиҳа ҳар нафаре ки хоҳишманд бошад, паҳлӯи мо бошад, ба мо кӯмак бикунад. дар кадом сурат хостем ки чандин бор гуфтем як студия боз кунем ки ҳам аудиоӣ бошад, ҳам видеоӣ бошад. яъне ки ҳам тавонем ки китобҳоро, чанд қадар бузургон дорем, китобҳошон хоб аст. маснавии маънавӣ чанд қадар қиссаҳое дорад ки як кайфияте мебарам аз хонданаш. ман дӯст медорам ки ӯро аудиоӣ бисозем ва барои шумоам пешниҳод кунем. шумо ки вақти китоб хондан надоред, аммо гӯш карда метавонед, чи дар дохили мошин аст, чи ҳар куҷо бошед. як лоиҳаи дигар доштем, хушбахттарин зан дар олам, барои тамоми занҳо аст. ва хай ин аудиои як соиста. баъзан мавзӯъҳои бисёр муҳим аст дар зиндагӣ. вақте ман мешунидам ки чанд қадар мардум худкушӣ мекард, аз чӣ сабаб, сабабашро баъд муайян аст. ва дуввум бошад талоқ додани оилаҳо, ҷудошавӣ, вайроншавии оилаҳо. ин ду мавзӯи бисёр муҳим аст ки ман хостам ки бар ин даст бизанам ва бо тариқи ролик ва ё суханҳо лоақал як нафареро ҳам аз ин роҳи бад гардонем. як шиор дорем, як кор дорем. кормон чӣ аст? мардумро дилашро гарм кардан ба зиндагӣ аст. бештар мардум намедонад зиндагӣ ба монанди модар аст, чун гуфтем гоҳ латту кӯбмон мекунад ба хотири ислоҳ ва тарбия ва гоҳ оғӯшмон мегирад ба ҳон хотири муҳаббат. кам ҳастанд нафароне ки дар ҳар душворию пастии зиндагӣ тоқат мекунанд. ва як нуқтаам бошад, бар онҳо мо чизеро бифаҳмонем. ё мегуфт ки як сухани ту чӣ кор мекунад, ё як навор чӣ кор мекунад. чандин бор мегуфтем падару писар кӯҳ мебароянд, писар хаста мешавад, хурдакак буд, монда мешавад, гирья мекунад, мегӯяд падар маро рӯи китфонат гир. падар хаста буд, наметавонист, аммо як шохчаеро мешиканад, ба писараш медиҳад, мегӯяд ма бачаам, ин аст чаи ту. писарак нишаста чӯҳ гӯян дучанд қувва мегирад, мефарояд. писараки хаста буд, гирья мекард, наметавонист фаромадан. як шухчаеро шикаста додам, чӯҳ гӯён фаромад.
мегуфт як сухан метавонад инсонро зинда кунад, як гуфтор, як рафтор метавонад инсонро дигаргун кунад. ин далел, ҳазорҳо далели дигар аст. хайр, кӯтоҳ. ба ин хотир хостем ки як студия боз кунем ё чизи дигар. хуб мешуд ки агар ки ҳар нафаре ки мехоҳад дар ин кор саҳми худро гузорад, ба мо кӯмак кунад ва дар ин шарик шавад, дар ҳамин ҷо метавонад бо мо кӯмак бикунад ва паҳлӯи мо бошад. чун мақсади мо як аст, гуфтем, муҳаббат ба ватан, муҳаббат ба модар, бародарӣ, меҳру оқубат, ҳар чӣ ки мардум ниёз дорад, ҳамонро мо ба мардум ошкор месозем. як лоиҳаи бузург дорем, ваъда намедиҳем, лекин кӯшиш мекунем ки ӯ дар таърих бимонад. рости тӯли чанд моҳ мешавад ки инро кор карда истодам. филм ном дорад тоҷикон. ҳар тоҷике ки агар ки ин филмро тамошо кунад ва гӯш кунад ва бовар дорам ки муҳаббаташ даҳчанд зиёд мешавад. чанд қадар бузургон дорем ва чанд қадар мо мардуми тоҷик бо чӣ душвориҳо будем. як порчаи шеърӣ буд, ман фақат маъниша мегӯям. мо мардуми тоҷикро ҳар қадар буд ба монанди як паррандае буд, мегуфт парҳоямонро мебуридан, аммо дубора мелезид, пар мебаровард, мелез, ё ки ҳар куҷо сар боло мекардем, шамшер мезадан. тамоми аз асрҳои кӯҳна сар мекунем, муфассалтар, соддатар. мо чанд қадар бузургҳо дорем, ба он хотире ки баъзан ҳастанд нафароне ки дар ҳар куҷо мераванд шарм медоранд худшона тоҷик гӯянд. ёд дорам як аз берун як нафар ба ман гуфт ки ман дӯст медорам ки тоҷик бошам, ман дӯст медорам ки тоҷик бошам. ман дар ҳайрат мондам. ман пурсидам ки сабаб, причина, русӣ гап мезад. гуфт ки медонед шумо тоҷикон пояи ҳам дунявӣ ҳастед, илми ҳам динӣ. гуфт. ман гуфтам сабаб. гуфт тиб аз шумо аст, медисина аз шумо аст, химия, ситорашиносӣ, тамоми илми дунявиро аз мо аст. ва агар ки динӣ бигирем, имом бухорӣ, имоми аъзам, ғаззолӣ ва дигар ҳазору як далелҳо меовард дар бораи тоҷикҳо чӣ гуна гап мезад. ман қабат гӯшт мегирифтам ва ифтихор мекардам ки тоҷикам. ин гуна мавзӯъ хело зиёд аст ки дар бораи ки мо бо чӣ душвориҳо гузаштем ва ин боз бармегардем атрофи ин. аммо чанд қадар мегуфт ки мухлис дорем ва подписчик дорем. лоақал агар як нафаре ҳам пайдо шавад ки барои мо як баландгӯяк бигир, ҳар куҷо меравем, дар ҳар куҷо сабт мекунем, як баландгӯяк бигир ё чиз, дар ҳар сурат агар ки ҳамроҳ бошем, паҳлӯи мо бошед, бисёр хуб мешуд, дӯст медоштем. ва инҷо поён, яъне ки киви кошелёк боз кардан, бачаҳо гуфтанд ки кӯмак мекунем. киви кошелёк ва Сбербанк боз дигар аст. ин чизҳое ки мо дар поён мегузорем, рақамҳояшонро. агар ки ҳамин подписчикҳои худамон мегуфт, доим дӯстам шух буд, мегуфт ҳамин подписчикот, ҳамин 100 рублӣ агар ки барои ту партоям, худ як қисми ӯ обод мешуд. бале, ана ҳамин кор фақат ман намедонам маро дуруст бифаҳмед. ҳар касе ки бихоҳад дар ин кор ҳамроҳ бишавад, дар ин кор рости чун гуфтем кӯшиш мекунем як фоидае бар ҷомеа биёрем ки мо тоҷикон сар боло карда гардем. нақшаҳо хело зиёд аст ва ҳар коре бикунем, як маводҳои омода бикунем ки телевизионҳо пул дода аз мо бихаранд. шуморо дӯст медорам. худро эҳтиёт кунед. худоҳофиз.